Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба влоги имрӯзаи мо. Имрӯз влогамо аз самихел булочкаҳои хушрӯ оғоз мекунам. Ина ман Дина бегоҳ кати духтарчам рафта харида омадам. Ам хеле пончики пеши хона, не камтар ай хона дуртар магазини пятерочка ва ам хеле выпечкаи свежа мефурӯшад. Ҳамҷа рафта гирифта омадам. Духтарчам аппетиташ набуд, шиштагӣ буд, рӯзи дароз ягон чӣ нахӯрда. Пурсидам ки чӣ мехӯрад. Ҳам хел пончики гуфт, рафта тезакак овардем ҳардумон. Ҳам хел духтаро берун биромадем. Ҳозир рафта бояд почта посилкае гирифта биёем. Ман вай посилкаи аллакай распаковка кардам, аллакай видео карда партофтам. Лекин ин влогама баъдтар партофта истодам, барое ки вақти монтаж карданим нашуд. Чӣ хеле шуд ки вай аввал партофта мондаму ин влогам хеле монд. Хайч гап надорад, ҳамин ҳозир посилкае ки ман рафта мегирам аллакай гӯё партофтагӣ, аллакай шумо дидетон вай видеои партофтагима, чизои заказ кардагима аллакай нишон додам. Ҳозир бояд бо якти дига посилка биёд, вай посилкаи Алиэкспресс. Ваям хел дусе хел чизои майда заказ кардаги будам. Барои бодик ҳамин чизи интересне ёфтам. Барои бодик ҷое ки ҳамин кнопочкаш ҳаст ку вай маҳкам мекунӣ, асосан ҳамунҷаш майда мешад ку. Ҳамин хел ҷои илова мекардагӣ кнопкачадор материал ҳаст. Камакак як чанд сантиметр материалча, ҳарду тарафаш кнопкачадор. Ҳам хел ҷои ваяш ба агар майда шудагӣ бошад, бодик ба қуш мекунӣ, поёнаш ба бо мепӯшад. Асосан ҳамунҷош майда месад, лекин танаш ёлиқ. Ҳам хел ҳаво нағз. Имрӯз берун биромадем. Ман гармакак пӯшидагӣ, духтарчамам гармакак пӯшидагӣ. Ҳозир вай мерем, почта мерему. Баъд манам хел курткамам пӯшидагӣ, ман ғавсакак пеши апа мерем, хонаи Қайсингла мерем. Ҳамҷа камтарак поёнтар аз почта гузаштан хони Қайсингла малакай. Ҳамҷа омадем малакай духтаро, инҷа шиштагӣ, кӯдако бозӣ ҳамашон расм карда шиштиян расм кашида. Инҷа ҳам хел столи калон, столи национални замин ба курпачава мешинию. Ҳам хел кӯдако гирдаш ба шишта расм кашида шиштиян. Ина бинед духтаро ҳам хел шапкачаи хушрӯя ина апам бофтиян барои духтарчаи майдагишон. Манаям ки хушрӯ маъқул шуд. Манам мехом барои писарчама якта вай бофан. Ҳам хел шапкачадор, носочкиш бошаду баъд комбинезончаи шапкачадор. Короче як комплекти хушрӯ бофтатия гуфтам. Ҳам хел вақтҳои холиишон ба ахсусан вақти холигиам надорану мебофанд, нағз мебинанд бофтана. ҳам ба намедонам кай вақташон шавад. Агар ман баям гуфтам бофтатиян, материалоша мегираму мебиёрам, ёки ардмон рафта выбор мекунем. Набинед чӣ хел хушрӯ. Агар ки барои писарчаам ёки барои духтарчаам хай, агар ки гиронтиян бофта метиян. Хеле ина писарчаам хоб инҷанда. Ҳамин одеялашам бофтагӣ, ина дастакӣ бофтагӣ ба фикрам. Як духтарак ман барои кардагӣ буд, ҳам хел подписчицам ваям. Пеш аз писарчаам таваллуд шуданаш рӯй кардагӣ буд ки вай истифода баргуфта. Ҳам хел берун биромадем. Духтарчаи апама гирон бурдоштам хонамон. Ино ҳардушон як группаанда. Ҳозир группаҳошон карантин, барои ҳамин гирон мебарам. Як-ду рӯз истад, баъд гирон мебиён аяш. Агар ки гирия накунад, агар ки пага хезаду вай шавад, дилаш базанаду гирия кунад, баъд омада мегиранд аяш аз хонаи мо. Анамҷа пеши дом омадем аллакай. Инҷа духтарчаҳо бозӣ доранд. Инҷа то вақти торикӣ аллакай бозӣ дорану ман вақти монтаж ба камтарак рӯшан кардагӣ. Инҷа набошад соат уже 6:30 примерно. Ҳам хел апам моя провожаткунӣ омадагӣ, провожат мекунану баъд меран. Инҷа писарчашонам кати омода даромад вай подъезд ба духтарчашонам ман гирифта омадам ку. Ҳам ба хай камтарак апама мешинанд, баъд оҳиста мебарованд. Баъд аз холодильник ёфтам, ман аз хотирам вообще биромадааст. Саҳари шавҳарам овардагӣ буданд. Ҳам хеле самбусои танурини ба маза. Ваяш хамирашам хеле сахтака ки ба мазаак. Шавҳарам ҳам хеле чизе ки агар ки хӯранд аз берун фақат барои мо гирон мебиёранд. Чизе хӯрдагӣ бошанд ҳама вақт мебиёранд. ҳам хеле саҳари камтарак баъзи вақт агар ки дер биёд берун ба завтрак мекунанд ягон ҷо. Агар ки завтрак карда монанд ҳам хеле мо баям
гирон мебиён. Нон аз ҳамунҷа, баъд колбасаю вай ҷое ки тоҷико мефурӯшанд, ҳам колбасаю, ҳам нону, ҳам хеле набот, чойи қоқ, чойи хушки, ҳам хеле чойи кабути 92 мечанд, аз ҳамунҷа фақат мебиёранд. ҳам хеле вай самбусошам ба маза. инҷа ҳозир камтарак кофе кунам. Вақти кӯдакам ҳозир хоб, апам аллакай рафтанд. ҳозир ман худам вақти кӯдако хоб будагиш ба шинаму камтарак ягон чӣ хӯрам. як рӯз ба амхе дубор, як бор саҳарӣ, ё ки агар ки саҳарӣ нахӯраму вақтам нашавад, абети мехӯрам як бор ам хеле кофе. Ина бинед стакани калон ба меандозам, ам хеле шир, ним шир, ним оби ҷӯш. ам хеле мехӯрам. Баъд ягон печени бошад. духтарам мо инҷа берун биромадем, бо имрӯз рӯзи дигар аллакай. ҳозир почта рафта истодаем. Ҳамин 2 бор посилка гирифтам, 2 бор ҳам хеле пакети калон, лекин як бораша видео кардаму, як бор дигараша видео накардам. ҳам хеле аз хотирам биромад, намедонам чизе видео кардаму, лекин куҷое шуд. мумкин ки памятяш пур шудагӣ бошад телефонам, барое ки сахранӣ нашуд, нафаҳмидам. ҳамина набошад видео кардаму, лекин натонистам партофтам. ам хеле ҳар рӯз якта влог кунам мегуму, лекин саҳарӣ мехезам. ҳар рӯз як намуд мегузарад, гӯем да. амин мехезӣ, садик тайёр мешӣ, мебари садик мемонӣ, бо гашта мебиёӣ хунаи уборка, ҷамъгир, ягон авқот мепазӣ. ҳамин кати рӯза тамом мешад. Метарсам ки ягон кас нагӯд ки ҳар рӯз ина як чия видео мекунӣ, да, ягон чизи нав нест, ягон чизи интересне нест. фақат як намуда партофтан мегирӣ, нагӯяд гуфта ягон кас. ҳам хел дер видео кадосям, лекин бисёриҳо мегӯянд ки чӣ хеле аст партофтан гир, мо маъқул. барои ҳамин ҳаракат мекунам, мегӯм ам телефонам чӣ хеле аст ки памятяш кам, ё ки аккумуляторашам слабый. камтарак берун мебиём, як чия видео мекунам ки аллакай мемурад зарядаш. ман аллакай посилкае гирифтем. духтарам хеле посилкаи калонакак. дарнаш ба ёдам ба нест аллакай чизе буд. ба фикрам барои шавҳарамам чиз заказ кардагӣ будам. жемпирча як хел барои писарчаам. короче ҳамҷаям либос буд. бисёртар либосҳои заказ мекунам, барое ки осон чем биромада гаштан, хай биромада гашта выбор карданам нағзу. асосан заказ мекунам аз интернет магазин. ҳамин шабоям агар ки бекор монам, кати писарчам хоб набошад, мешинам детский мира кофта мебинам. лекин детский мир ҳаминаш наст ки чизое заказ мекунӣ онлайн, баъд рафта мегирӣ. агар ки маъқул яке нашавад, намегирӣ, мебиёӣ просто. пешакӣ предоплата намекунӣ, да, ҳаминаш наст детский мира. барои ҳамин детский мир ба ман бисёртар заказ мекунам. гирон мемонад ва ё яшикчаш ба ҳамин, ба фикрам ҳаматон медонедтон. рафта мегирам, баъзиш маъқул нашавад, ҳамҷа мемонам, баъзиш намегирам, баъзиша мегирам. ам хеле вақти бекорива фақат ҳамин детский мир ба кофтуко интернет магазина ё ки Gloria Jeans ҳам бисёри вақт вайшда меистад, скидка шуда меистад. ҳоли ман видеоҳое ки кардагӣ аз Gloria Jeans ҳам заказ кардагӣ барои писарчама як гала костюмчаи ғавсака ки ҳам хеле хушрӯ, шимчаш кати спортивкачаша гӯям, арзонакак ба заказ кардагӣ будам. 200 рубли буд ба фикрам, агар хато накунам. ҳамин начосдори хушрӯча, ҳоли сураташа мемонам. ман ҳами хеле костюмчао 400 рубл ба ман бофуромад. 200 чанд рубл ваяш, кофточкаш, ҳамин костюмчикаш 200 рубл, шимчаш, ҳар душам ғавсакаки нағз. барои ҳаминам хеле як тамошо карда иститон. кӯдакҳои майдадоро бисёр скидкаҳои нағз шуда меистад. духтарчама бисёртар сиёмка кардосям. ҳамин я чанд қапеш видео кардагиҳома тамошо мекунам. чанд қат вай калон мешад, тез кӯдак калон мешад, мегум ҳамин влогома духтарчама бисёртар видео кунам. вақте ки 2-3 сол шавад, баъд агар ки ҳамин влогҳои тамошо кунам, интересно мешад барои худам ҳам. интересно тамошо карда шидан, чӣ хеле майда буд, чӣ хеле гап мезад, чо мекард. ҳамаша ҳам хеле аз влогом тамошо карда
худамам баъд мешинам баъд ягон солҳо худо хоҳад. Инҷа аз 5 декабр хеле сар мешудааст барои майдачаҳо. Саломат бош. Мебарем кӯдакҳоя мебарем тамошо кунанд. Инҷа гӯшт овардиянд шавҳарам, намедонам 5-6 ба фикрам 6.5 киломи 7 кило гуфтанд ми гӯшти лаҳми ҳам хеле тоза. Роғанаш манамин руш ба камтарак 1 сантиметр роғанаш ҳасту дига ҳамаш лаҳми тоза. Устухонаш нест, ҳамаш наст. Ҳозир ними зиёдаша мегираму қавурдоқ кунам, мегӯям хеле роған ба камтар роғану ин роғани худаш бо вай мекушод, роған мекушод худаш. Камтарак мумкин ки андозам роған. Ам хеле дам карда мемонам пиёз кати ба маза вай мешад. Агар ки 2-3 соат дег ба таги алови вай баистад, паст ба ам хеле ба маза мепазад. Пиёз реза мекуним, баъд ам хеле мемоним. Пешаш ба ё макарон ҷӯшонда мондан мумкин. Як авқати ба маза мешад. Инам ҳами хеле тоҷико қассобо ҳастанд. Агар ки ҳам то нав агар ки гова кушанд, мегӯянд ки гов куштам, омода гир. Инҷа салат гирифтам, кадам духтаро салатам майдаю калону ҳар хел омад, барое ки писарчаам камтарак мана намемонад. Вай каданба ба фурсат каданба ҳами хеле чӣ хеле ҳаст. Тез реза када хеле мондам. Ассалом. Аллакай вақти хайру хуш омдаги, София. Всем пока-пока скажешь? Да. Да? Что ты в садике сегодня делала? У меня были слезы, я хотела к тебе. Ко мне хотела? Да. Почему? И садик не нравится. Тебе не понравилось там? Нет. Ты не рисовала? Ина бинер чолка чоша чихе худаш бурда партофтаст. Я боруста манишонтя. Мана. Массаж? Хайрат ки ам хеле инҷаша бардоштасу айтагаш буридааст. Агар ки ҳамаша бурида мепартофт чихе духтараки безе мешуд. Яъне я бор нигоҳ кун мама Софи. Почему ты отрезала челку? Я в садике не буду нравиться. А в садике обед закончился. Обед закончился? Нет. Что закончился? Я хотела вафли. Пойдем покушаем вафли. Духтаро влоги имрӯзамоя ба охир мерасонем. Раҳмати калон ки бо мо будед. Пойдемте вафли покушать. Хай. Хайр. Раҳмат скажи. Рахмат. Раҳмат. Раҳмати калон духтаро ки бо мо будед. Хайр то влогҳои оянда.